ҳар як иштирокчии ҳаракати роҳро зарур аст ба талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ одат намояд. зеро таҷрибаи ҳаётӣ исбот кардааст, ки риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ кафили ҳифзи саломатӣ ва таъмини бехатарӣ буду ҳаст. дар ин бахши барнома вобаста ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот гиред. санаи 24 феврал тахминан соати 20:30 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz Бектошев Умар Муроҷонович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар километри 269 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Абдуғаниев Абдурауф Абдуқудусович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен бархӯрдааст. Дар натиҷа ронандаи сабукрави Opel ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид ва 2 нафар мусофирони воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz истиқоматкунандагони ноҳияи Спитамен ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. санаи 6 март тахминан соатҳои 13:30 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Range Rover Sport Мирзоев Муҳсин Шарифович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ ҳангоми ҳаракат дар километри 269 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Улҷабоеви ноҳияи Спитамен аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Део Дамас таҳти идораи ронанда Раҳимов Умедҷон Абдуғаниевич соли таваллудаш 1975 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен, ки дар як самт ҳаракат мекард, бархӯрдааст. аз чунин расиш воситаи нақлиёти Део Дамас аз роҳ берун рафта ба дарахти канори роҳ зада чапа шудааст. дар натиҷа як нафар мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Део Дамас зани 43 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид ва ронандаи ҳамин воситаи нақлиёт бо як нафар мусофир ҷароҳати ҷисмонӣ мебардоранд. мисолҳои дар боло оварда шуда ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳро ҳушдор медиҳад, ки ба худ хулосаи зарурӣ барорад. аз ҷумла ронандагонро зарур аст ҳангоми нишастан сари чамбараки воситаи нақлиёт бениҳоят бо диққату эҳтиёткор бошанд ва суръати ҳаракатро аз меъёри муқарраршуда зиёд накунанд.